Худо, духтари мардум, ҳей, гули гандум, худо, духтари мардум, баракалла. Меган ки халқи дӯст барои ҳами қад дӯст пайда, ҳами амал доштум, пир амаш ҳами қадим ҳеҷ ка нагирифтиш, Донжуан да гузаронемша. Хайда, як рӯз шуд, хона холӣ. Биё, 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 чӣ гап шуд? Биё, биё. Ой, куда? Э, и амата бигӣ. Э, Донжуан, чӣ гап шуд охи? Э, Мугамбои номард, ту наход бадам хеле хиёнат кунӣ. Ина амата соқу саломат овардум, дига ҷурагӣ байни мо ту тамом. Амата қабул кун, ина соқу саломат амата бигӣ. Бибиро, бираиҷа, гӯш куда, Донжуан, дӯстӣ дӯстӣ неке, мо севи газидагира қабул намекунем, бира. Чира, чира қабул намекунӣ? Севи газидагира. Э, дар ҳақиқат ту девонаида. Чуба? Шума гина севи газидагира мана фурӯхтен ку. Донжуан, юққа газидагӣ набуд.